духтаро, имрӯз якта формати навкати рилсимонам гуфтам. Ман Дина якчанд история мондам дар бораи мақсадҳое ки соли 2026 ба ман мондагӣ ҳастам. пеши худ гуфта гузаштам. Агар ки шумо интересне бошад ки якум актуально ман прикрепить карда мондам, метавонед тамошо кунед. Ман агар кӯтоҳ карда гап занем ин рилспа, маоши моҳонаама ҳамин соли 2026 ба 100,000 сомон мекунам гуфта пеши худ мақсад гузоштам. медонам озир хейт беҳад бисёр мешад. Ман коргари компанияи Faberlic касои ки намедонанд. Faberlic ба ихе маошҳои гирифтан ин реально вполне возможно. ҳозир ман намехоҳам, агар ки он кас бовариш набошад я он кас ки спор кардан имина доказать кардан ягон чиза намехоҳам, барои он ки худам боварӣ калон дорам. худо хоҳад ман ҳамон мақсадам ба рафта мерасам. может быть дертарам шавад, ҳеҷ гап надорад, лекин ман боварӣ дорам ки ин хел маошҳои баланд ба ман баромада метавонам. лекин соли 2026 ман хел мақсад мондам. ба плану кор мекунам. ҳар рӯз дар бораи корам гап зада меистам. шумои фикру ақидаотона нисбати компанияи Faberlic дигаргун мекунам. Я вам докажу, что компанияи Faberlic беҳтарин компания барои занҳои хонашин. Ман исбот мекунам ки компанияи Faberlic кораш идеальный кор барои мо. ман аллакай медонам ки кори мо кори беҳтарин. ман худам аллакай маошҳои нағз мегирам, лекин гирду атрофа беҳад бисёр суханҳои ҳархела ки кор дуруғ онҷо кор карда намешавад ё ин ки хулоса ҳар хел гапҳо мезананд. ман барои шумо як пример шудан мехоҳам духтаро. агар оиди кори компания ягон савол доштагӣ бошед, метавонед ки якбора ватсапам банависам, барои ки онҷо тезтар ҷавоб медиҳам, ё ин ки директ ба Faberlic нависед, ман шумо маълумотҳои равон мекунам. имрӯз баъди ин видео ман бо як саҳначаи нав мемонам. саҳначаи сериалҳо как положено баромадан мегирад вақт вақташ ба